ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 9 июл 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нарх аз 60,000 сомонӣ. дӯстон, аз 60,000 сомон нарх наво сар мешавад. Курси рубл 1000 рубл 122 сомону 50 дирам дар бонки Эсхат. дӯстон, баъри шумо навор кардем. баъдан барои реклама дар WhatsApp чизе ки ҳастай рӯй карда метонен. Хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ боша, рӯй кунен ёки омада ай пеш навораш мекунем. Дар якчанд сайто реклама гузорӣ мекунем. ба зудӣ савдо карда метавем бачаҳо. Навораш шурӯъ мекунем. дӯстон, то охир тамошо кунен. дар видео лайк монен, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ма бошум навор шурӯъ мекунам, тамошо кунем. бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон, марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. эълон нигоҳ кунед. дӯстои азиз, мега ки замини фурӯшӣ дар Корай аз шаҳри Кулоб 3 соти хай 4 соти хай замин боша, аз ҷои ободтар боша, ман мегирам. рақамҳои +7 909 689 0098 WhatsApp дора. кадомое ки аз шаҳри Кулоб 3-4 соти замини фурӯшӣ дора, метонен дар WhatsApp ма бинависен, ман мехарам. ина дӯстон беҳтарин вариант. одамое ки заминотона барои фурӯш мақсад монданиен, ина акада занг занен, ҳамин ака мехарад. дӯстонам, хеле эълон дар Корай нависен, эълон мекунем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Фархор, 3 комнатага 4 сотиқ замин. дӯстон, нарх 283,000 сомонӣ. ҷош дӯстон, ҷош ҷои ободаи маҳаллаи пештара, яъне ки мардум ҳама зиндагӣ дора, шароитошам созай. хона ба ду сурат реклама шудесай, боқимонда маълумотоша занг зад бигиред. дӯстон, 283,000 93 93 ахир рақамҳои соҳибхона аз номи Саудо ТВ хонара савдо букунем. бачаҳо, ай кадом тарафҳо шумо да хона дар Корай, то чанд сомона дар Корай, комментария кунен. мо ҳаракат ка аз рӯи комментҳои шумо навори бадинара пешкаш мекунем. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ проекташ инами хеле мешавад. ҳозир инаи ҳолате бардор азиз. 2 сотиқ замин дорава, 2 дар хона дорава, шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз, ай политехникум калхоз мешава, баъдан Шарора мешава, баъдан мешава Уртабуз. 155,000 сомон. дӯстон, нархи чот ки гуфтиам бардак беҳтарин вариантай. агар букуненам хеле мешава. дӯстони азиза, 155 бо муомила.
дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 60,000 сомонӣ 20 сотиқ замин, дукомнатага дар ноҳияи Муминобод Чилдухтарон аст ку. Агар ки шумо шунидагӣ бошед, дар Чилдухтарони ноҳияи Муминобод 60,000 сомон бо муомила. фурӯшӣ дар ҷамоати Чилдухтарон, қишлоқи деҳаи Дехивалӣ, яъне ки Дивалӣ. хона аз 2 ҳуҷра ва 1 долон, нонпазхона, дарахтони мевадиҳанда, чормағз, олуболу ва ғайра мебошад. ҳуҷҷатҳояш 100%, ҷойи худ хушбоду ҳаво, деҳа барои гову чорво, мол, яъне ки ҷойи зур. рақамошон дар рӯи экрани шумо. 60,000 сум бо муомила. марҳамат, занг бизанед. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ астае ки 3 сотиқ замин дорад. ду дар хона кардагиай ба чамазори лави роҳи ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. арзиши хона 165,000 сомон бо муомилааш қатъия. дӯстон ина варианти беҳтарин рақамҳои 903 30 аз думи Саудо ТВ. хонара савдо кунед бачаҳо азиз. қисми дохили хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ дар лаби роҳ қарор дора мега. ноҳияи Рӯдакӣ 165 муомила дора. бо занг зада масиҳа кунед. дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Кӯлобай, дар 9 микрорайонай, дукомнатагаҳай, этажи сеюмда қарор дорад. 43 квадрат, 9 маҳалла, шаҳри Кӯлоб, 290,000 сомонӣ. рақамошон рӯи экрани шумо. боқӣ монда маълумотро занг зада бигиред. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки дар Регарай, 5 микрорайони шаҳри Турсунзода, Регари Пешина. якхонага квартира дар ошёнаи сеюм насоати 45 квадрат ки дар ҳолати коробка қарор дорад. дӯстон савдо мешавад. 230,000 сомонӣ. рақамҳои 9519 занг занед. дӯстон боқӣ монда маълумотро бигиред. видеоро тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад. азиз, як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм масоати 24 метри квадратӣ, 31 маҳаллаи Хуҷанди Хидмон, 260,000 арзиш бо муомилааш қатъи. рақамҳои 0007 ҳозир занг занед. маълумоти боқӣ мондаро бигиред. азиз, 260,000 сомонӣ бо савдо дорад. дӯстон
و دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی امروزمان. کوارتیرای فروشی است که 43 کوادراتای دخانگای خشتوکای کی داروی ремонти замонавӣ، ارزش 380,000 сомон. Курчатова 4А, шаҳри Бустон, Гулистон, Чкаловза қарор дорад. Этажи шашумдаай духонагай 43 квадрат, ремонтошам кадаги фасонакай 380,000 занг занем. دوستان میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی امروزمون. در همین دام دوستان ما داریم کوارتیرای فروشی. این دام در گیجاهای در شهر وحدت در کراسینکا قرار داره. تریتوری دوشنبه شهر وحدت، یعنی که گرانیتسا دوشنبه. دو کمناتگا در آشیانه هفتم مساحت 71 کوادرات 399,000 سومان. رقم‌های 41 11 باقی مونده معلومات را زنگ بگیریم. و دوستان میگذاریم با دهمین کوارتیرای فروشی امروزمون. سه کمناته کوارتیره در آشیانه هشتم مساحت 74 متری کوادراتی، کیهانوردانی شهر باختر، قرغانی پیشینه. ارزش 318,000 با معاملهش قطعی. دوستان نگاه کنین چه واریانتی سازیده، یعنی که در آشیانه هشتم مانسارد میگن که دوستان انا همی ایده چیزی که هسته باید شما دا بگیم برادر عزیز. 318,000 74 کوادرات باقی مونده معلومات را رقم‌های 3055 زنگ زد بگیرید دوستان. ایروزان اول ما دوستان تمام شد. چیزی که بود روی کردین، خواهش کردین، کامنتر کردین، همش حرکت کنه اول کام. انا واتساپ میگذارم برای قبول رکلام روی کنین خونه‌هاتون یکی اومده ای پیش نوار میکنین. دوستان رحمت که ما را انتخاب میکنین، ما را تماشا میکنین. حداقل هر یک تاتون یک تاگی لایک کنین، در کانال ابونشین، زنده باشین.